ассалому алайкум дӯстони гиромӣ, боз як манзили истиқоматӣ дар шаҳри Кӯлоби Бӯстонӣ дар хиёбони Исмоили Сомонӣ. Дар ҳамин бино ошӯнаи шашум бародаро мана ҳамон хона мешавад. Дар ин тараф роҳи даромадгоҳи нақлиёт, маркази савдои Ёвар, дар ин тараф боғи марказӣ, ҳами так-так ҳамашон хизматрасониянд. ва дар инҷа бошад мактаби се, роҳи мактаби се аст ва роҳи чороҳаи равшани Кӯлоб. Беҳад территорияи хуб дар қарор дорад хонаи имрӯзаи мо. меравем ба хона. Барои гиромӣ дар ошӯнаи шашум қарор дорем. Дари главнии хонара нигоҳ кунед, чӣ хел як дари бақувват. Масоат 140 метри квадратӣ зиёдтарак аст, 5 хонага. Дар боло бочка дорем барои захираи об 1 тонага. Хуб, шурӯъ мекунем. Якта калидори ҳамин хел дароз дорад. 1 хона, 2 хона, 3 хона, 4, 5 хона дар он тараф мешавад. Якта ҳамому ҳоҷатхона нигоҳ кунед. Як макони холӣ, дар инҷа ошхона, балкон, дута сета балкон дорад. Боз якта ҳоҷатхона ва якта дигар кладовкаи холӣ. Таъмириш таъмири хубай бародарои азизи ман. Ҳозир ман нишонтон метавам. Нахтон таъмира тамошо кунед. Чӣ хел як таъмири навз кардаган, вале касе зиндагӣ намекунад дигар дар ин хона. Бародарои ман, хонаи якуми мо ҳамин аст. Поло ҳама ламинат гирифтагиай, ҳама ламинат гирифтагиай. Дӯстони гиромӣ, ҳамин ҳамара канда чун деворлора айсар кардаган. Қандило шабиҳ беҳад қандилакҳои зур доштааст. Ва дарошон дарои нағзе бародар, дарои ду табақа мегем, ду қабата. Инам хел дарои хуб дорад. Бародаро, дар инҷа боз ҳаст як ҳамом ва як ҳоҷатхонаи дигар бо таъмири хуб. Мана термекс ҳам дорад дар инҷа. Ва инаш бошад ҳаст хонаи дуюми мо. Хонаи дуюми мо ана ҳамин аст бародари азизи ман. Ва дар инҷа дорад як балкон, бо роҳ дорад ба балкон. Хона ҳамин бигем се тарафа озод, 3-4 тарафа тамошо мекунед аз хонаи имрӯзаи мо. Ва инаш бошад ҳаст хонаи сеюми мо. Мана хонаи сеюм роҳ надорад ба балкон, ҳам хел тиреза гирифтагӣ халос. Ва дар инҷа бошад як хонаи калони хушрӯи дигар дорад, лекин айни ҳол маҳкам кардагӣ. Ва инаш мешавад панҷум хона. Панҷум хона ҳамашона ремонтошон зуран, ҳамаи ҳамин хонора ремонтошон нағзе. Мана бародарои гиромӣ, балкон раҳ дорад бигем. Ба иҷа балконаш калони хушрӯи бародари азизи ман. Ва дӯстони гиромӣ, 5 дар хонара ман нишонтон додам, буд кардам. Кладовка маҳкам кардагӣ, нигоҳ кунед. Монтаж евро монтаж кардаги аст. Кладовка маҳкам аст ва боз дар инҷа дорад ҳоҷатхонаи беҳад калон. ҳамон овқатиша якҷоя кунед мешавад. Термекс ҳам доштааст. нигоҳ кунед, ошхона дар расидем, аку ошхона дар расидем. Мана дӯстони азизи ман, инаш ҳаст ошхона. Ошхонаро таъмирша нигоҳ кунед. Шашум ошхона. Инҷа дар макони холӣ дорад. бениҳоят калон. ҳамон хонаи гуфтам маҳкам кардагӣ аст. Мана роҳ дорад ба ҳамин балкони имрӯза. Дар инҷа ҳам боз як балкони дигар дорад. 1, 2, 3, 4 та балкон дорад ҳамин хел. на тарафи Ёвар, маркази савдои Ёварро тамошо мекунад хонаи имрӯза. 140 метри квадратӣ, шашум ошёна, 5 хонага, дута ҳоҷатхона, ошхона, як гала балкон. Нархи хонаи имрӯза 830 000 сомонӣ. 830 000 сомонӣ. рақамҳои соҳибмулка мемонам, занг бизанед, муомила кунед, арзон мешавад. Сарпарасти навори мо оби энергетикии Нитро. Айни ҳол дар дасти мо Nitro Max. Very good. Саломат бошед.